ассалому алайкум дӯстони ММА, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо видеои имрӯзаамонро оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо либосҳо ва пойафзулҳо аз Туркия ва Кавказ бо нархи дастрасро пешниҳод менамоем, ки ба сифаташ кафолат дода мешаванд. либосҳои мо дар таншинам ва бисёр бо дизайнҳои замонавӣ, ҳам стили варзишӣ ва ҳам классика пешниҳод карда мешаванд. ҳамарӯза дар телеграм-канали Шермардон Шоп борҳои нав ба навро мегузорем, ки силкааш дар комментария ҳаст. дастсавка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. инчунин барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран дода нависед. муҳориба байни Курбан Гаҷиев 19 ва Азам Ғафуров 15 бекор карда шуд. сабабаш бошад ҷароҳат гирифтани варзишгари тоҷик Азам Ғафуров мебошад. аммо ҷои Азамро дигар варзишгари муваффақи тоҷик Анис Ёқубов иваз мекунад, ки ӯ дар ин лига 3 ғолибияти сари вақти дорад. дар турнири SX78 ӯро дигар муҳориба 16 август бо Сайгид Абдуллоев интизор буд. акнун ба ӯ имконияти калонтар пеш омад ва ӯ метавонад дар сафи 8 финалисти қаҳрамонҳо қарор гирад. Азам Ғафуров дар як суҳбаташ чунин гуфт: бо гирифтани ҷарроҳӣ бо командаамон ба хулосае омадем, ки баромад накунанд. ман ин муҳорибаро бисёр интизор будам, аммо ҷароҳат гирифтам. ҳамааш ҳоло дар пеш аст, аммо бисёр шод шудам, ки лига нафари арзандаро ҳам клуб ва ҳамватани моро бар ивазам интихоб кард. Анис бошад дар бораи ин муҳориба чунин гуфт: дар ҳақиқат ҳам як пешниҳоди ғайриоддӣ яку якбора метавонад зиндагиятро иваз кунад. бовар накарданист. ман қадам ба қадам барои гирифтани ин камарбанд гузоштам. акнун бароям имконияти орзуямро амалӣ кардан шуд. пояси чемпиони гран-при ва бениҳоят маблағи калон ҳариф нафаре ҳаст, ки ман ба ҳамон стил омодагӣ медидам. танҳо 2 раунд илова карда шуд, аммо Гаҷиев то ба охир нақша накашад, чун ман онро то ба охир нахоҳам гузошт. Курбан Гаҷиев бошад чунин гуфт: бисёр ғамгин шудам, ки Азам боз наметавонад бо ман баромад кунад. ба ӯ орзуи тез баргаштанро мекунам. дар оянда боз вомехӯрем. ман чемпион ҳастам ва бар зидди тамоми варзишгар омодаам. санаи 16 август баромад карда худро нишон медиҳам. дӯстон, дар ин муҳориба ба ғолибияти кӣ бовар доред? ҳатман фикрҳоятонро дар комментария нависед ва мо бо шумо то видеои навбатӣ хайру хуш мекунем. хайр азизон.